салом дӯстон, то оғози чемпионати Испанияи рӯзои бешумор монд, вале Барселона ҳоло ҳам ба ҳадафҳои асосии хеш дар равзанаи трансферӣ нарасидааст. Сабаб ба ҳама маълум аст. Лапортаву Деку барои ёфтани маблағ ҳатто ба бизнеси бургер рӯй оварда истоданд, ки мавқеҳои заифи ҳайатро пурқувват созанд. Ин масъала ба чизе табдил ёфтааст, ки ҳар як мухлиси дастаи каталонӣ ба худ савол медиҳад: оё аз Барселона дар мавсими нав ҷомҳурро интизор шудан мумкин аст? Оё имрӯза Барселона ба рақиби асосии Реал Мадрид, ки топ ситораҳои футболии муосирро ҷамъ овардааст, рақобат карда метавонад? Мо имрӯз ба ҳолати даста дар равзанаи трансферӣ менигарем ва фикру назари худро дар ин бобат баён хоҳем кард. Ҳатман обуна шавед ва то охир моро пайгир бошед. Дӯстон, тамошои бозиҳои Барселонаро дар мавсими нав бо 1x ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми 8000 сомонӣ дар аввалин пардохт бо промокоди TJBARCA. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Дар давраи пандемияи оламгир қариб ҳамаи дастаҳои футболӣ аз бозингарони худ талаб карданд, то аз ҷиҳати молиявӣ ками сабукӣ ба дастҳо оранд. Ин чораи зарурӣ буд, вале новобаста ба ин буданд бозингароне, ки ба кам кардани маоши худ розӣ нашуданд. Акнун ки вазъи ҷаҳонӣ мӯътадил гаштааст, аммо Барселона ҳамоно аз бозингаронаш талаби коҳиши маош карданро идома медиҳад. Вазъи каталониҳо фарқкунанда мебошад, чун ҳоло ҳам мушкилоти иқтисодии роҳбарияти пешин созмон буда тараф нашудааст. Аз тарафи дигар, роҳбарияти феълӣ одат карданд, ки чӣ мушкилие шавад, ба дӯши Хосе Бартомеу ҳавола кунанд. Лапорта ба вазифаи президентии даста соли 2021 таъин шуд ва дарҳол ба ҷустуҷӯи маблағ шурӯъ кард. Гап сари ҳамон фишангҳои иқтисодӣ ё ба истилоҳ ричаг меравад, ки тавассути он Барселона тавонист Жоэл Кунде, Роберт Левандовски, Рафиня ва дигаронро харидорӣ кунад. Гарчанде ки Лапорта такрор ба такрор аз беҳтар шудани ҳолати иқтисодӣ ҳарф мезанад, хомӯшӣ дар политикаи трансферии Барса ҳукмфармо гаштааст. Нилнориҳо киҳоро соли гузашта харидорӣ карданд? Танҳо Ориел Ромеро аз Жирона бо арзиши 3,4 миллион евро. Акнун ҳайрон ҳам намешавем, ки нимҳиматгари испанӣ аллакай тарки даста намуд, зеро маблағи харидаш аз ин гувоҳӣ медод. Жоао Фелиш ва Жоао Кансело ҳамчун иҷора омаданд. Илкаи Гюндаган бошад ҳамчун агенти озод. Аз ин се гуна танҳо Гюндаган устувор бозӣ мекард, ки ҳоло ба хабарҳо нигариста тахмин мекунем ӯро ҳам ба зудӣ гусел хоҳанд кард. Ҳамин гуфтаҳоро дар бораи Виктор Роке гуфтан мумкин аст, ки Барселона дар равзанаи зимистона бо харҷи 40 миллион евро ӯро аз Атлетико Паранаенсе харидорӣ намуд. Муносибати каталониҳо бо бозингаронаш ҳамоно бетағйир боқӣ мемонад. Новобаста ба легенда ё стуни устувори ҳаят будан, дилхоҳи онҳоро метавонанд дар дилхоҳ вақт ба фурӯш гузоранд. Гюндагани ветеран нав худро лидери даста кардан мехост, ки имрӯз хабари гуселаш ба дастаҳои Туркӣ ё Арабистони Саудӣ сархати хабарҳо шуда истодааст. Бале, расонаҳо баъзан воима ва ангеза атрофи Барселона мекунанд, вале чӣ хеле худораҳматии бобои ғулом мегуфт, беоташ дуд ба вуҷуд намеояд. Трансфери Роке тамоман бенатиҷа шуд. Сараввал гуфта мешуд, ки ӯ ба даста тобистон ҷалб хоҳад шуд, вале дар охир ба қароре омаданд, ки зимистон ӯро аз Бразилияи офтобӣ ба Аврупои сар кучонанд. Ин натиҷаи бад дод. Бо ҷавонӣ ва таҷриба надоштан, Хави низ ба ин ҳамлагар диққати кам зоҳир намуд. Акнун Барселона мехоҳад Рокеро фурӯшад, чун талабгоронаш аз Арабистони Саудӣ зиёд шуданд. Новобаста ба ин ҳам худи бозингар нияти тарки Каталония карданро надораду ба пешниҳодҳо ҷавоби рад дода истодааст. Чаро равад? Охир ӯ шартномаи бузург бо Барса то соли 2031 имзо намуда буду. Ин гуна ранг гирифтани корро албатта интизор набуд. Ҳамаи овозҳои трансферӣ атрофи нилнориҳо ба як чиз ишора мекунанд: бозингаронро ба дастаи Арабистони Саудӣ фурӯхтан мехоҳанд. Левандовски, Гюндаган, Роке, Рафиня, Иниго Мартинес, ҳамаи онҳо тавре ба Лигаи Саудӣ алоқаманд карда мешуданд. Ин ҳам стили кории Лапорта ва Деку аст. Бо дилхоҳ роҳ бояд бозингаронро фурӯшанд. Акнун анализ карда хубтар дар мекунем, ки чаро Нико Уильямс то ҳол ҷавоби аниқи ба Барселона дода наметавонад. Нико ба ин гузариш талош надорад, чун дар мекунад, ки дар Барселона касе кафолат дода наметавонад, ки соли оянда ӯро ҳам ба Арабистон
намефурӯшанд. дар умум чиро хулоса кардан мумкин аст? барселона дар маълули омодакардаи худ ҷӯш мехӯрад. ҳамдигарфаҳмӣ бо бозингарон нест, трансферҳои бебарор ва нимкола ҳамоно вуҷуд дорад. қарорҳои норӯшани шуъбаи варзишии даста ва мушкилоти иқтисодӣ. ёд дошта бошед, Бартомеуро замоне критика мекарданд ки Луис Суарезро аз даста гусел намуда буд, вале Лапорта 10 маротиб аз ӯ бадтар карда Хавиро корт дар миёнаш заду пеш кард. дар бораи Месси акнун даҳон мепӯшем. дар даста ҳамаи чиз бетағйир мемонад. Ламасия чун қабл ягона роҳи халосӣ боқӣ мемонад, вале бо як ҳайати ҷавонон талош кардан барои ҷомҳои бузург мушкил мешавад. бо ҳамин тамом дӯстон, умедворам камеам бошад ҳолати кунунии Барселонаро ба шумо шарҳ дода тавонистем. аммо як чиз фаромӯш нашавад ки дар бурду бохт ва рехту хез мо ҳамеша канори Барселона хоҳем монд. Виска Барса, виска Каталуния.